ба иттилои вазорати корҳои дохилии тоҷикистон рӯзи 23 июни соли равон тахминан соати 20:10 дар кӯчаи Закариёи Розии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе шаҳрванд Шӯҳрат Исматуллоев муовини раиси ҷамоати саҳмомаи кушодаи Орионбонк аз ҷониби гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ рабуда шудааст. манба таъкид кардааст ки номбурда аз ҷониби 4 шахси ношинос бо истифода аз қувваи ҷисмонӣ дастгир карда шуда ба дохили воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Sonata рангаш сиёҳ пурра сиёҳшиша маҷбуран савор карда аз ҷои ҳодиса ғайб задаанд. ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ ин шахсон бо хатсайри хиёбони Рӯдакӣ майдони Сарҳадчиён маҳаллаи Хуҷамбиёи боло ҳаракат намуда ба назди бозори Кӯшониён ба ҳудуди маҳаллаҳои Лучоп, Чағатай гузашта ғайб задааст. вазорати корҳои дохилӣ қайд кардааст ки вобаста ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ ва чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ идома дорад. зикр карда шудааст ки нафароне ки барои ошкор намудани ин ҷиноят ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар медиҳанд дар ҳаҷми баробар ба $30,000 мукофотонида мешаванд. қайд карда шудааст ки таъмини амнияти мусоидаткунандагон ва ифшо намудани шахсияти онҳо кафолат ва ҳуқуқҳои онҳо ҳимоя карда мешавад. ёдовар мешавем ки Орионбонк яке аз бузургтарин ва бонки низомсозии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад.